ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен тинҷан. Ирӯз 23 августи соли 2023 дар навори ҳамирӯза дорем бачаҳои азиз. Фақат Opel Astra F, як дута Mercedes сечка мондагием, ваз 21099, ваз 2115, як донага ваз Priora ва дигар мошина баҳри шумоай тамошо кунед. Адуши чанд қариб метавонед лайкора монен ва ҳамин канали мо подписатсия кунед. Подписатсия хонави замини квартирау техника аппарат офису дошта бошен, равонаш кунен. Дар ду канал рекламаш мекунем, фурӯхта метавонед бачаҳои азиз. Фақат адуши дастгирӣ кунед. дар комментария нависем ба шумо аз кадом марка ҳамин мошино лозимаи мо ҳамнора зиёдтар ба навор мегирем, барои шумо пешниҳод мекунем. адуши дастгирӣ кунед бачаҳои азиз. чанд қариб метавонед комментария кунед, лайкора фуромӯш накунед. мо бошем эълон аз сар мекунем бачаҳои азиз. ба ҳамаи шумо тамошои бифороғат. якум мошини фурӯшӣ бардори азиз, Opel Astra F қабул кардем дар шаҳри Туз бо нархи 20000 сомонӣ. солаш 1994. дута рақам мондем барои шумо. маромад занг занед, каси мехара. рақамҳои Тоҷикистону рақамҳои Москва. объём мотори 1.6 литр, коробкаш механика, сӯзишвориш бензин газ дар кузови универсални. дар рақам мондем бо арзон мешавад. ҳуҷҷатош то моҳи ноябрай. 4 та баллони 80%, срочна сум дар кора бар мефурӯшем мега. харидори аниқ занг занад бо ягон сум муомила мекунем. бачаҳои азиз, мошин просто ҳолаташ хубай мега. сум дар кора. касоне ки мехарем маромад занг занед. аз номи канали мо занг занед, бо ягон сум арзон мешавад. дуюм мошини фурӯши достони азиз, боз як дона Opel равон кардан бо нархи 45000 сомонӣ дар шаҳри Кӯлоб. дута рақам мондем барои муроҷиат кардан. объём моториш 1.8 литр, сӯзишвориш бензин газ. коробкаш автоматикай. дар ҳамаи ҷош мега ҷавоб метаҳем. понли мошини 100%. ҳуҷҷатош то январай. хадаҳои 100%. фақат як одам бошад ки мошина ҳай кана мега. нархиш 45000 бо арзон мешавад. ҳолатиш хубай. баллонош 100%, документош 100%. ҳама ҷоша ҷавоб мегаем. хадаҳоишам 100%. ҳолати мошин просто тенҷ бадай. касе ки мехара дар ду рақам занг занед. аз номи канали мо иншоалло бо ягон сум скидка ҳам мешавад бачаҳои азиз. объём мотор 1.8 литр, 4 та баллони 100%. документошам хулоса ҳама тарафа қонун қоида карда. чанд қариб мега таъриф кунем меарзад. маромад харидоро занг занед, мошина рафта бихаред. сеюм мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Mercedes Benz V190 қабул кардем бо нархи 17000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. солаш 1989. рақамҳои соҳиби ҳамин мошин 959 99 66. маромад кунед, занг занед. объём мотор 2, коробка механика, сӯзишвориш дизел. мошин камтар кор дора мега, не ки просто на хадвай. камтар муомила дора, зиёд не. мақсад арзон мешавад, зиёд бад не. срочна пул дар кор бифурӯшем. баллонош 75-80%. дар 100 километр 6.5-7 литр расход дора. ҳуҷҷатош то моҳи феврали 2024. состояниш хубай. пусидагӣ надора. моториш камтар кор дора, не ки заводид мешава мерава. на хаду. аккумулятор 80%. ният кардем мега ки ягон мотори сечка монем. мутаассифона ки маблағ камӣ кард. маромад кунед, занг занед, мошин дар Душанбе бачаҳои азиз. касе ки лайк намонда, лайкора адуши монед, далш тамошо кунед. мошини чоруми фурӯшӣ дӯстони азиз, Opel Astra F солҳои 1997 қабул кардем дар Душанбе бо нархи 38000 сомонӣ. дӯстони азиз, акай бобоҷон соҳиби ҳамин Opel Astra F маромад кунед, занг занед. дар рақамҳои рӯи экранда сӯзишвориш бензин газ дар кузови хечибек. хай свеша десен чихелай. ҳамун краска раднео хчай. 4 та баллони 80%. хоб документ дора. моторшам вазъиятш бад нестай. даруниш кушоди хушрост. зениёшам тоза ка бачаҳои азиз. коробка педачи механика, состояниш зурай. ягон дард надора. харидори аниқ занг занад, бо ягон сум муомила мекунем. бачаҳои азиз, нафаре ки хостем ки Opel Astra F монем, дар ҳамин навор 5-6 та мондагием. интихоб кунед, рафта якша бихарем бачаҳои азиз. ҳолаташон хубай. мошинои вайронаву пусидагиро қабул намекунем. ҳама каса тамошо кунед, беҳтарин мошина барои шумо. панҷум эълони ирӯза, Opel Astra F боз қабул кардем солҳои 96 дар Хуҷанд бо нархи 28000 сомонӣ. сӯзишвориш бензин газ дар кузови хечибек. ҳолаташ хубай. краскаш
краска хиша алиш каргинеса авио матор 1.6 литр. ماشین سستانش میگه نخدوای коробка механика дар ҳолати хуб техасмотори 1 соли дига дора мошин нахаду харидор аниқ занг зара савдо дар пеши мошинай срочна фурӯхта мешава не ки касе ки намехара беҳуда нороҳат накне мега бача азиз марамат кинен ҳами рақамои рӯи экранда занг зарен рафта мошин ки маъқул шид рафта харидор кинен бача азиз мошини фурӯшии шашм Opel Astra F солои 92 қабул кардем дар ваҳдат бо нархи 25000 сомонӣ. Бача азиз, хотири ҳами Opel-о ята лайк шава, беҳтарин кор мешавад дар комментария ба пеш нависен аз ҳаматон розием. Акай Абдулло соҳиби ҳами Opel Astra F 34 бензин газ дар кузови хечбек, объем мотори 1.6, коробка механика, краска нав кадагай. Мошина краскаша нав кадан бачаҳо. Документош 12 моҳ дига дора. балонои қафо беуай пеш навай марамат занг зарем. эълони ҳафтуми рӯза дӯстон азиз Opel Astra H солои 2007 қабул кардем дар душанбе бо нархи 50000 сомонӣ 36 дизел дар кузови универсални краскаша бинен чӣ хел тенҷ бадай дарунаш тозай кушоди хушрӯсдениёш навай 4 та балони 80 фоиза документ дора ҳуҷҷат дора хоб масъалаи моторш ҳам камбудӣ надора объем моторш 1.9 коробка механика балонош дар ҳолати кория аккумуляторш навай хадавоиш нав просто мошин тенҷ бада мега я одам боша мега мошина бихара ҳайката бигарда бача азиз марамат кинен дар ҳами рақамҳои рӯи экранда занг занен рафта харидор кинен. мошини навбатӣ дӯстон азиз касоне ки дар комментария хоҳиш кардем ки Opel Zafira ба навор гирем аз рӯи комментария бароишон мондем солои 2007 дар Конибодон бо нархи 50000 сомонӣ 26 дизел бача азиз объем мотори 1.9 коробка механика ягон камбудӣ надора мултирол хоб мошин полни кнопка балонош дар ҳолати корияй хадавоиш просто тенҷ бадай мега документош ҳамаш 100% моторош гизалай бадай аккумуляторш ҳам тенҷай мега хай мошин ҳамиқа мешава касе мехара пушаймон намешава марамат кинен дар ҳама рақамҳои экрамда занг зарен боз рафта харидор кинен бача азиз. мошини навбатӣ ВАЗ 2115 солои 2003 қабул кардем дар душанбе бо нархи 20000 сомонӣ 34 танҳо бензини холӣ газ задагӣ нестай мега ҳолаташ хубай дар кузови седан моторш 1.6 пробегаш 150 мошин мега кам гаштагай коробка механика танировкаш 5 моҳа ҳуҷҷаташ 5 моҳа полни губковат кагай системаи музикаш тенҷ бадай фаро полни гизалай бад аккумуляторш пачкай дата трезаш электропакет мега чихоли поликош навай хулоса краскаш нав занг занен нашоти нарха навош мега боз гап мезанем танировка дора ҳолатш хубай бача азиз агар шумо ҳам хонаву мошини замини квартиру дошта бошед агар дар WhatsApp равонаш кинем бача азиз дар ду канал реклама мекунем ба зудӣ фурӯхта метем фақат адуши дастгирӣ кинен як та лайка намонда бошед монен беҳтарин кор мешавад. мошини навбатӣ дар аблошка ҳамин мошина мондем бача азиз 8750 сомон ВАЗ 21099 ҳолатиш хубай дар душанбе 34 танҳо гази холӣ кузов седан моторш 1.6 коробка баша механика дар ҳолати хуб қарор дора мега коробка 100% системаи музика мехона инжектор ҳуҷҷатош бучидагай срочна фурӯшчай марамат кине бачаҳо азиз мошин арзонай касе мехара ягон сумра аз худаш мекунен ҳай кадан мегарден солаш 2003 бардорае ки ВАЗ 21099 дар комментария хоҳиш карден ина барои шумо мондем бачаҳо азиз рафта мошина бихарен айбшити корбори зиндагӣ бошед бачаҳо азиз. бардори азиз як канали дига кушодагем силкаш дар ҳамо комментария мондагем аз ҳамаи шумо хоҳиш бачаҳо азиз ҳама ҷоя просто як подписка монен аз ҳаматон розием бачаҳо азиз. мошини навбатӣ Toyota Camry солои 2013 қабул кардем дар душанбе бо нархи 132000 сомонӣ бардорае ки Toyota Camry хостен бо касоне ки ҳастанд дар комментария хоҳиш мекунанд ки мошинои камтори хеле састаяниш хеле гизалаи баъди вагониам монен
اینا برای شما موندیم 132000 سومانی. سوزوشورش بنزین خالی، گاز زدگی نیست. در کوزوی سدن موتورش 2.5 لیتر، коробка автоматика. ماشین امریکانکای 3 ماه پیش میگه درآمدگی توریکسون ده. راستماش کشیدگی коробка мотор 100% 4 دیسکای کمری 5 بالونش 9 задний камера میگه оригинал زدگی پوسیدگی نداره. ماشین حالتش خوبه. ماشین دیگری مرسدس بنز V201 سالوی 1996 قبول کردن در دوشنبه با نرخ 33000 سومانی. سوزوشوری دیزل در کوزوی سدن، موتورش 1.7، коробкаش مکانیک. ماشین میگه یگان جای تعریفی نداره، 100% مرسدس خراب مرمت کنین. در رقمای 905 10 5000 زنگ زنین رفته ماشین خرید کنین. نگاه کنین چقدر ماشین تازه فسانی خوش راه. پروست ماشین میگه میگیری های میکنی میگیره اپشتی کوربور زندگی میشه. خریدارای مرسدس مرمت کنین، زنگ زنین بخرین. در کامنتر نویسین کدام نام ماشین را مونیم، همونا رو به نوار میگیریم براشون پیشنهاد میکنیم عزیز. ما از روی کامنتر از زیادتر ماشین پیشنهاد میکنیم عزیز. ماشین نوبتی بچه عزیز وز پریورا میسی هر وقته در کامنتر بچه خواهش میکنم مونیم. ما در هر یک نوار پریورا را میمونیم بچه عزیز. در دوشنبه با نرخ 38000 سومانی. سوزوشورش تنها بنزین خالی، کوزوف سدن، گاز زدگی نیست. موتورش 1.6 коробка مکانیکا. در حالت خوب قرار داره فروخته میشه. میگه تنیروفکا 11 ماهه، حجتش 7 ماهه علیش میشه. یگون ماشین سستینش با گیزلای باشه. مثلا استرا اش، خب اوپل خچیبک خیلی ماشین باشه. اگر میگه وارنتی علیش هم داره. مرمت کنین کسانی که میخرین، کسانی که علیش میکنین در رقمای روی اکران زنگ زنین رفته ماشین خریداری کنین بچه عزیز. از ما رکلام بهر شما فقط دستگیری کنین. باقی در امان خدا باشین. خدا همتون نگهبان باشه. لایک رو نموشش مونین. ویدیوی بعد را انتظار شوین. بهترین نوارا برای شما بچه عزیز.